Ҳиҷоб, сатр, либосҳои дигар. Дарун. Гӯш кун, апа, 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 ина ма сурат мегирам, та биги меқафанта 3,5 ҳазор пул акҷо меёвӣ? Иҷа гӯш намекунад, дарунда штраф. Мекора гарданат накова, иҷа биё, кутата стойка барадник букун. Фарқи мо малисода саводои моро ҳам кутоакак ҷавоб додам. Тоҷикона дида мепӯшем, дигар фақат тоҷикӣ. Ина ҳам пешат маҳкам шуд, ҳам қафо. Гӯш кун, апа, биги. 3,5 ҳазор ҷарима, 3,5 ҳазор. Бу тагангиш калона, хуб бикушой, бикушой вай тангиса. Моли калонта, ҳамин моли калона. Бе баячи фамун. Бе. Э, духтарак, 79. Апай Насима, вай чи вай қапечонда? Охай, гӯш кун, гӯш кун, гӯш кун, бира кирта заказ биде, то ина инҷата маҳкам ира намекунӣ, ира айтиб кенёре дар халқ мефурӯшанд. Биё, духтарҷон, майна дӯст.